салом алайкум тамошобинони гиромӣ, хушомадед ба канали Дунёи рангини кӯдакон. Ман тасмим гирифтам ки барои духтарон ва занони хонашин як курси омӯзишӣ сабт карда нашр кунам. Ин курс аз бофтани бозича ва лухтакҳои пахтагин иборат аст. Ин бозичаҳо дастбоф буда барои кӯдакон тамоман безарар мебошанд. касоне ки мехоҳанд ин лухтакҳои рӯйимизбударо худашон бофанд, пас дар канали мо обуна шуда дарсҳоямонро давомнок тамошо кунанд.